Ронанда наомада? Не, раис наомада. Охи ба ман занг зад ки ман омадам гуфт ку? Бо гап задам 5 дақиқа пас мерасад раис. 5 дақиқа пас? Бале, бале. Агар 5 дақиқа пас наомад ку? Ба пеши ман даъват ку. Хуб шудааст. Ман як ҷазоя шатиям. Як соат шуд ман интизорам меоям, меоям. Агар омад ку, ман аз ман даъват ку. Хуб шудааст. Ман як ҷазо шатиям. Хуб шудааст. Шумо куҷо мегардед? Ман уҷа рафта будам, ман уҷа рафтам охи. Уҷа куҷо? Кори чие охи? Раис Табушхира шуморо дар кабинет нигоҳ дорад. Тез пеш будро. Табушхира? О, бале, бале. Ягон бор буромад? 3 бор шид берун мебурад, шуморо нигоҳ дорад. Шуд, шуд. О, биё, дро. Ассалому алайкум, раисҷон. Аз сӯзе тинҷе, саломатон хуб ай? Тура ки гу биши? Не, нашиштам, ман яке пом хеле вайши. Нағзе, соз. Э, дар куҷо мегардӣ? Ман фаҳмидам шумо як ним соат. Ман ним соат пеш омадани будам, ҳамин дарвоза буромадам ака ай хонам ки янгам гуфт ки биё бурем ҳамунҷа як дугонаша ҷо шиштагӣ будем, гуфтак ҳамунҷа бурем, янгам оилатон. Рафтем ҳамунҷа, ӯ дугонаша дидем ки ӯ дугонаш духтари ҳамин очи дугонаша ку, ҳамун бемор буда. Беморхона рафтем ва як хабар гирифтем, ҳамин буромадем омадем ки гуфт ки биё хонаи бачаам аким равем, бачаи амакиша рафтем, дидем ака. Ана ба акаҷон ҳамун янгам аки намебурдум, агар ман ҳоз барвақт. Э, шуд гуфтам. Янга, янга, янга. Шин арзата нависта уҷа? Арзаи аз кор рафтан навис. Ман ручка. Бигӣ? Чӣ? Ручкара бигӣ? Арзаи аз кор рафтан? Арза нависам? Ҳа! Навис арзата? Охи янга ман исусу бурдаг охи чӣ арза нависам? Э, ту янга та тараф бу. Шин, навис арзата. Басе? Коғаз те. Ора коғаз. Шин арзата, ма. Ручка шин арзата навис. Арза навис. Як ним соат вақта интизорум дар инҷа ки ҳозир биёмад кори таҷриб мондагӣ янга чиз, янга тун, янга тун. Инҷа бишин бидавид. Инҷа, инҷа бишин. Анамҷа дар пеши ма бидавид. Янга хел, янга хел. Навиштӣ? Навиштам. Арза аз номи ронанда ба номи янга. Ба номи кӣ? Ба номи янгам навиштам. О, раис дар инҷа кӣ ба номи янгам менависӣ? Медонам раис дар инҷа шумо. Лекин ман ронандаи янгаҷонамам да.